салом алейкум бародаро, апаҳо, акаҳо, хоҳаро, додарое ки ниҳози моро тамошо кардед. саломи хидмат ба ҳар яктон мерасонам ва ҳазор раҳмат ки то имрӯз қатъӣ монастем ва дар бар монастем мардами сарбаланди тоҷик. барои анами Билолҷони 2 сола 500 000 рубл дар кор буд. дар муддати 3 рӯз иншоаллоҳ ба хости Аллоҳ ва ба дастгирии акай Исмоил, акай Парвиз ва акай Сино, як апай Марворид ва ба дастгирии блогерҳо акай Мансур, акай Бобоҷон, нек манс сайкача агар битунем метро Люблино работаем, ӯ бародармон Шӯҳраҷон, акай Лангари. хулосаи гап ки беҳтарин бародарҳои буданд бо далши ҳама я номашона ҳамаша ки мақсад шарт нест ки дар инҷа мо бигирем. ҳама ин бародарҳо дар сайто, дар прямои эфиро ва дар тикток ҳам баъзе апаҳо буданд, хоҳарои буданд ки мақсад прямои эфир кардан барои ҳамин дударак. мо мақсад 500 000 ҷамъ кардем. имрӯз ма 500 000 мақсад омадем синимат кардем дар шоҳидии шумову ва дар шоҳидии яъни Билолҷону ва шоҳидии падари ҳамин Билолҷон 500 000 мона метем шуна мақсад бо паси далши дигар корҳо мешем. ҳозир падари Билолҷон якду сухани миннатдорӣ ба ҳамаи бародарое ки дастгирӣ кардан мекунад ва мо ба далши боши худованд зинда бошад бо паси дигар хайромон мешавем иншоаллоҳ. Акаҷон ягон сухан. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хай ба ҳамаи халқи тоҷик, ба ҳамаи ғарибо, ба ҳамаи бародароне ки ҳамин мара ёрдам кардан, фарзанди мара кӯмак кардан ки балинса дар личени шикнем бояд хов рава. ҳамаи ҳамин акаҳо дар раҳмати калон худованд якшона миллион кунад. хай дар номи Аллоҳ ҷону хайна бародаро ҳамаш дастгирӣ кардам. ба дастгирии шумо ай Россия, ай Тоҷикистон, ҳама да апаву хоҳару акаву бародаро, ҳамаи шумо дар ҳазор раҳмати калон. худованд ҳамеша нигаҳбонтон бошад иншоаллоҳ. як бор ягон бародари азиз бо мегӯм ки бовар мекунем ва дастгирӣ мекунем дар даст ба дастем. масалан дар ҳар як эфир, дар ҳар як чизе ки мекунем бовари хати сума мепартем ва бовари шумо хати меорем. ҳамин сума мақсад дар чи падар бошад, чи модару чи ҳамисои бошад мо меорем, мақсад дар дасташон метиҳем ва ҳаматон мегӯм ки дӯши дилтон боварда мақсад хайре ки мекунем фақат ба хотири Аллоҳ кунем бародарои азиз. ва борга мегӯм ҳамин акай Исмоил ҳазор раҳмат ки чи эфире бошад медуряд мақсад чи 100 000 ё ки 200 000 ё ки миллион чанд қа ҳамин будра эфира бибинам мега стопшкне тамом далшиш мақсад дар калаи мо метиҳам сума. ҳазор раҳмат акай Исмоил ки мақсад ҳамин рӯз дар бари мо ҳастем ва дар бари ҳар як мақсад мардуми камбағали ниёзманд ҳастем. ҳазор раҳмати калон ба ҳар яктон ки дастгирӣ мекунем, ба ҳар як шахсе ки лайк мемонед, комментари сухани хуб сухани бад аминеси. ҳазор раҳмати хидмат ба шумо мерасонам. раҳмат ба ҳаматон ки қатъӣ монастем то имрӯз. худованд як бор дигар мегӯм ки ҳаматон нигаҳбон боша, ҳамавақт дар ҳақмон дуо кунем ва дар ҳақтон дуогӯ ҳастем. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародарони азиз. худованд нигаҳбонтон бошад.